дуруд ба мухлисони телевизиони варзиш. барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро бо топ хабарҳо аз олами варзиш оғоз мекунем. Маурисио Почеттино соли 2018 зидди дастаи Барселона як гап гуфта буд, ёд доред? Агар фаромӯш карда бошад, ман ёдовар мекунам. Соли 2018 вақте аз Почеттино пурсон шуданд ки шумо омодаед ки дастаи Барселонаро сармураббигӣ кунед, ӯ гуфта буд ки ман беҳтараш ба фермаи чорвопарварӣ ба Аргентина бармегардам аз оне ки дар Барселона сармураббӣ бошам. Ин гап ҳамон вақт сару садоҳоеро ба миён оварда буд. То ҳол бовар кунед мухлисони Барс аз суханони Маурисио Почеттино малоланд. Инак дирӯз барои аввалин бор Почеттино гуфт ки барои чӣ ин суханҳоро нисбати Барс раво дидааст. ӯ дар як суҳбати хуса бо рӯзноманигорон гуфтааст ки ман дар як макони дилхушӣ бо президенти Барселона Жозе Бартомеу хурдем ва хело суҳбат ҳам кардем, чунки фарзандони мо дар як мактаб таҳсил менамоянд. Гап аз куҷо сар шуд? Ҳамон вақт чандин дастаҳо ба ман таваҷҷӯҳ доштанд ва овозаи он баромад ки гӯё ман сармураббии Барселона мешавам. ҳарчанд миёни ману дастаи Барселона ягон гап дар ин маврид набуд. ман ин суханро ба он хотир гуфтам ки журналистон аз ин овоза дигар хабар насозанд ва расонаҳои худро ба қавле пиар накунанд. инро ба дигар тарз гуфта мешуд ки ба мухлисони бошгоҳи каталонӣ сахт нарасад, вале ман ҳамеша кӯшиш мекунам ҷавоберо диҳам ки аз ҷавоби дигарон фарқ дошта бошад. ҳоло ин суханҳоро гуфта наметавонам, чунки ҳар сухан ҷои худро дорад, қайд кардааст собиқ сармураббии дастаи Тоттенхем Хотспур Маурисио Почеттино. акнун ки бекор мондааст, дигар чунин гапҳоро ба забон намеорад. одами бекор гапаш курб надорад. сармураббии дастаи Наполи Дженнаро Гаттузо дирӯз дар нишасти матбуотӣ шоҳиди суоли ғайриоддӣ аз ҷониби рӯзноманигорон шуд. ба ӯ суол доданд ки дар бозии ҷавобии даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо бар зидди Барселона чӣ нақшаеро таърезӣ намудааст, то пеши роҳи лидери дастаи Барселона Лео Мессиро гирифта тавонад. ба суоли ғайриоддӣ ҷавоби ғайриоддӣ лозим аст, мегӯянд ку ҳамин тавр шуд. ӯ гуфтааст ки ман тӯбро ҳамеша аз назди Месси дар хоб мегирам ё ҳангоми бозӣ дар плейстейшни писарам. дигар ягон имкони тӯбро аз назди ӯ рабудан надорам. мо дар ин бозӣ бояд ҳисоби бозиро ба назар нагирем ва як дастаи комил зидди каталониҳо мубориза барем. мо танҳо тавассути эътимоду боваримон метавонем ғалаба намоем. ба фикру андешаҳои нав бояд ба майдон бароем то бозии сифатан хубро нишон диҳем, қайд намуда сармураббии дастаи Наполи Дженнаро Гаттузо. дар бозии аввал онҳо хуб пеши роҳи Мессиро гирифта буданд. ҳисоби бозӣ 1-1 хотима ёфта буд. ин аз маҳорати волои мураббигии Гаттузо дарак медиҳад, вагарна Мессиро манъ карда намешавад. футболбози калидии дастаи Аталанта Йосип Иличич дар бозии даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо иштирок намекунад. ба иттилои Ла Газета делла Спорт, Иличич аллакай аз Италия ба ватани худ Словения рафтааст. сабаби дастаро муваққатан тарк намудану ба ватан рафтанашро медонед чӣ будааст? ӯ чанд рӯзи охир аз бемории равонии депрессия азият мекашидааст. аз ин хотир раҳбарияти бошгоҳро хоҳиш кардааст ки ба ин мушкилии пешомадаи ӯ таъсиргузор бошанд ва ӯро то хуб шудани саломатиаш ҷавоб диҳанд. ҳамин тавр ҳам шуд. Иличич нест ва дар Лигаи Чемпионҳо ҳам дастаҳояшро кӯмак кардан наметавонад. рости гапро гӯям, ман ҳам як замон депрессия доштам. ба қавли бибиам бачамурда ҳамин хел бемории вазнине ҳаст ки то мурдана. Премьер-лигаи Русия ва телевизиони варзишии Маш-ТВ барои беҳтарин нишонзани мавсими имсола ду ҷоиза медиҳанд. футболбозони дастаи Зенит Артем Дзюба ва Сардор Озмун бо 17 голӣ беҳтарин нишонзанҳои футболи Русия ба ҳисоб мераванд. тибқи регламенти Премьер-лигаи Русия, агар ду футболбоз голҳояшон баробар бошад, пас дар ин маврид онҳо ҷоизаро ба касе медиҳанд ки голҳои тавассути пеналти задааш аз рақибаш кам бошад. бо ҳамин қоида Сардор Озмун танҳо як голи худро тавассути пеналти ба сомон расонидааст. Дзюба бошад аз 17 гол 7 голашро ба воситаи пеналти ба дарвозаи рақибон ворид кардааст. аз ин рӯ ҷоизаи асосиро Озмун мегирад ва дар телевизиони Маш-ТВ дирӯз гуфтанд ки барои Дзюба ҷоизаи дуюмро омода карда истоданд. хулас имсол беҳтарин нишонзан Сардор Озмунро донистанд.
مکان برگزاری رقابت حبیب و داستین گیج معین شد. دینا وایت رهبر تشکیلات رسمی UFC ضمن نشست مطبوعاتی گفت که ما تصمیم گرفتیم رقابت میان حبیب و گیج در جزیره محاربوی در ابوظبی برگزار شود. این به آن خاطر است که در حال پاندمی کرونا ویروس برای شهروندان روسیه وارد شدن به MMA اندکی محدودیت ها وجود دارد، ولی برای حبیب وارد شدن به ابوظبی یگان مشکلی نیست. از این رقابت میان حبیب و گیج روز 24 اکتبر در ابوظبی برگزار می شود. قصه رونالدینیو را شما یاد دارید؟ اونقدر تاریخ طولانی ندارد. 5 ماه پیش فوتبالباز دستان برزیلی را همراه با برادرش برای وارد شدن به مملکت پاراگوئه به حجت‌های قلبکی دستگیر کردند و او را به حبس خانگی روان ساختند. این در حال است که مقامات حفظ حقوق پاراگوئه برای اقرار شدن و از کجا دسترس کردن حجت‌های مذکور به برادران وقت داده بودند. خلاص کار همین خیل شد که رونالدینیو اقرار آمد که حجت‌های مذکور را ویلموند ساوزا لیریا، یکی از تاجران مشهور برزیل که حالا در محبس قرار دارد، توفیق کرده بود. اینک مهلت حبس خانگی رونالدینیو و برادرش به آخر رسید. طبق اطلاع پایگاه اطلاعاتی ESPN، رونالدینیو و برادرش روبرتو آسیسو دیگر به برزیل بر نمیگردند. آنها حالا در کاتالونیا در شهر کاستل دفلس خانه خریدند و آینده آنجا زندگی خواهند کرد. با همین تمام، تا برنامه دیگر، خیر.